ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ҳамешагаи ютуб канали мо Насим ТЖ. Дӯстон, подписчикон, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз навор кардем навори мошинҳои фурӯшӣ. нархи навори имрӯза дӯстон аз 11,000 сомон оғоз мешавад. хоб агар шумо инчунин мошинҳои фурӯшӣ ки хонаҳои фурӯшӣ хулоса барои реклама дӯстон чизе ки доред, дар WhatsApp рӯй кунед. худохоҳад мо дар ноҳи оянда дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram дар ҳамаи сайтҳо дӯстон реклама карда дар муддати кӯтоҳ иншаллоҳ ҳаракат мекунем, фурӯхта медиҳем. дар видеонавор лайк монед, дар канал подписатсия кунед то ин ки ҳамарӯза аз нархи навои мошини арзон бохабар шавед дӯстони азиз. дӯстон, срочно мотоблоки фурӯширо кардан марҳамат гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, ба кор тайёр аст. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, яъне ки дар ленски район, яъне ки дар комплекташ якто ҷуфткунак ва якто притсеп, ки ҳамин притсеп худаш ҳамагӣ арзиш 4-5 сомон арзиш дорад. мотоблок ҳолати беҳтаринда нархаш дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад, 15,000 сомониш мегӯяд. харидори анеъ бошад, боз муомила савдо мешавад. дар рақамҳои 559 06 56 56 WhatsApp дасти кор мекунад. ҳатман аз номи ютуби мо Насим ТЖ салом расонед. дуюмин эълони мо Mercedes Sprinter аз тарафи подписчико дӯстон роӣ кардан соли баромади 2006 сол, яъне ки Мерседеси гурӯзавой, мотори коробка соз ҳолати беҳтарин, краскаш сабсафедак, коробкаш механик, ҳуҷҷатҳои солонааш 3 моҳитаи ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин Mercedes Sprinter дӯстони азиз дар ноҳияи Қумсангир, нархша 85,000 сомониш мегӯяд, боз муомила савдо мешавад. дар рақамҳои 93 883 08 77 қад муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Mercedes сечкаи объёмни тозатон ёфтем. солаш 1998, мотор объём 2, коробкаш механик, сӯзиши чориш, бензин газ кор мекунад, краскаш серебрисный, кузоваш тозаҳакай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Mercedes сечкаи объёмни тоза бо мотори 2, кузоваш тоза, мотор, коробка ходовой соз, чашмкӯш варид надоранд, лук ҳам дошта бошад, дараш электропакет, кондитсионер ях кор мекунад. нархи ин мошин 49,000 сомониш мегӯяд. боз муомила савдо мешавад. дар назди мошин дар рақамҳои рӯи экрана метавонед дар тамос бороед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Opel Astra H ҳастай дар кузови Caravan Universal, соли баромади 2008, мотор объём 1.8 қабрға, краскаш сабсафеда, коробкаш механик, сӯзиши чориш, бензини холи хади ҳаракат мекунад. бензини холи гуфтем, краскаш сафед, 4 диска балон пачка, мотор, коробка ходовой соз. дар масъалаи ҳуҷҷатош ҳичи қайд кардагӣ нест дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи Astra H 60,000 сомонӣ. марҳамат, харидорҳо дар рақамҳои рӯи экрана метавонед дар тамос бороед. дигари эълони мо дӯстони азиз, Astra-ҷитон ёфтем бо нархи арзон, бо нархи дастрас ва сарсаёниш тоза. 2000 сол, мотори 1.6, коробкаш механик, сӯзиши чорияш, бензин газ кор мекунад. ранг кабуд, балуно 80-90%, дискои рамашка, хулоса мошин бекамбудия дӯстони азиз. бензин газ гуфтем кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Кони Бодом, нархаш 55,000 сомониш мегӯяд. харидори анеъ бошӣ гуфтагӣ боз муомила савдо мешавад. дар рақамҳои 927 77 37 21 қад муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқашонро аз худашон пурсон шавед.
каравани фурӯшӣ бо нархи 17500 сомонӣ. Мошини меҳнатӣ соли 1993. мотори 1.6, коробкаш механикаи, дискҳои простой дорад. Дидестен дӯстони азиз, мошин састаи хелк, яъне ки қоматак жост, ба кор тайёр аст. Бензин, газ кор мекунад. ҳуҷҷатҳои солонаш ба анҷомрасиги 93 имсол. Коробкаш механик гуфтем. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 17500 сомонӣ. боз камтарак савдо мешавад дар назди мошин. дар рақамҳои 902 17 66 66 хади занг бизанед. Opel Astra G дар кузофи караван. солаш 1999. Краскаш сурх, коробкаш механик, сӯзишвориш бензин, газ. балонош 70-80%. дискҳои рамашка, кузофаш гуфтем соз, чашкиёш варид надорад, задагӣ, пусидагӣ, варид гуфтагӣ надорад. дӯстони азиз, бензин, газ кор мекунад. ҳуҷҷатҳои солонаш ба анҷом расида қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43000 сомонӣ. камтарак аз пеш савдо мешавад. дар рақамҳои 901 60 60 65 рақамҳои соҳиби мошин ҳастанд, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки хоҳиш мекунам ба ягон каса пешакӣ 1 сум пешпардохт салом напартем, то рафтам мошина аз пешда баъдан бихаридшам. боз як тои дигар Astra G Swedge донёфтем. дӯстон тозаак, соли 1999 сол. мотор объём 1.6, коробкаш механикаи, сӯзишворияш бензин, газ кор мекунад. мошин ҳуҷҷат утилизатсия дорад. кузофаш тоза, краскаш сабсафедак, аз учёт синемат кардагӣ номерҳош транзит. ҳолати хуби техникӣ, мотор, коробка, хадаҳои созгуфтагӣ. хоб қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 52500 сомонӣ. шумоga харидори аниқ бошед, боз гуфтагӣ муомила савдо мешавад. камтарак савдо мешавад дар назди мошин. дар рақамҳои рӯйкарда 927 00 35 84 хади дар тамос боред. Opel Vectra дӯстон, соли 1993 сол. мотор объём 1.6, коробкаш механик, сӯзишворияш бензини холӣ, хеле ҳаракат мекунад бензини холӣ. ҳуҷҷатҳои солонаш ба анҷомрасидаги утилизатсия дошта будааст. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони ҷумъ, яъне ки дар Кӯйбеш. нархи мошин 10200 сомонӣ. муомила намешавад дӯстон. нархи охириш бесавдо. дар ҳамин нарх биёед қабулш кунед. мошин ба кор тайёр дӯстон. нахадуай гуфтагӣ дар рақамҳои рӯйкарда занг бизанед. маълумоти пурраван дар мошинро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Hyundai Tucson мебошад. соли баромадиш 2014. мотор D, коробка передачаи автоматик, краскаш сабсафедак, сӯзишвориш бензини холӣ. мошин дӯстони азиз, яъне ки айни ҳол да кӯбноми мебошад, да граниса омадисай. нархаш 55000 сомониш мегӯяд, бер аз тамошка, бе утилизатсия. нархи ҳамон ба фирм ки хитоия дӯстон, бале 55 дар рақамҳои рӯйкарда муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. ва дӯстон гуфта намонад ки хоҳиш мекунам вақти харидани мошин эҳтиёт бошед, пешакӣ ба ягон каса 1 сум залог напартоед. инак 11-умин эълони мо дар навори имрӯза. Opel Astra F аст дар кузофи караван, соли 1991. мотор объём 1.6, коробкаш механик, сӯзишвориш бензин, газ. краскаш сурх, дискҳои простой. хоб ҳуҷҷат надорад дӯстон, утилизатсия дошта будааст. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. мошин нахадуай, заводид мешавад. мақсад мерад меояд гуфтагӣ 11000 сомониш меояд нархи мошина. боз аз пеш биёбубин савдо мешавад дар назди мошин. дар рақамҳои 970 14 73 73 хади занг мезанед. маълумоти пурравани тари каравонро аз худашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, шуморо инчунин мошинҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, дар WhatsApp роҳ мо дар навои оянда ҳатман реклама карда фурӯхта медиҳем. Инак 12-мин мошини фурӯшӣ Opel Vectra B, яъне ки ду тини бошад, солаш 1996 сол, мотор объём 1.6, коробкаш механикаи сӯзишвориш, бензини холӣ. Состояние балонош 90%, почти пачка. Кузовуш тоза ҳай, мотор коробкасоз, бензини холӣ, қарор дорад. Дар шаҳри Душанбе нархи мошин 34,000 сомониш мегӯяд. Дар рақамҳои 979 30 00 11 қади занг бизанед. дӯстони азиз, навори имзои мо ба анҷом расид. Боқӣ сарбаланд бошед, дастгирии моро фаромӯш накунед, подписатсия кунед. раҳмат барои дастгиридон. Худованд нигаҳбон бошад. Дастгири шумо пешравии мост.